ассалому алайкум апау хоҳарони азиз, саломи гарму ҷӯшон барои шумо аз шаҳри Сургут, духтарои азиз. Чӣ хеле ки ҳамагон медонед, ман дина шаҳри Сургут омадам, духтаро, барои вохӯрӣ бо духтарои командам, барои аз наздик шинос шудан. Беҳад командаи калон дорам, худоро шукр, ва аксарияти командаи ман аз шаҳри Сургут ҳастанд. занҳо аз шаҳри Сургут. Чӣ хеле ки гуфтагӣ будам, як командаи калон аз ширкати Фаберлик ба атомӣ таваҷҷӯҳ кардагӣ буд. Ба ҳамин хотир духтарои команда ҳамашон аз шаҳри Сургут ҳастанд, зиёда аз 100 нафар. ба хотири ҳамин тасмим гирифтам ки бо онҳо аз наздик шинос шавам, мотиватсия гирам ва корамонро давом диҳем. Духтарои азиз, шиносоии аввалини ман имрӯз бо апаи Раъноҷон буд. Апаи Раъноҷон як зани мақсаднок, целеустремлённая, яъне зани мақсаднок ҳастанд. Зане ки оиди сетевой бизнес таҷрибаи беҳад зиёд доранд. Дар ҳамаи ҳамин сетевой бизнесҳо кор кардагӣ ҳастанд. Дар ширкати Фаберлик, дар дигар ширкатҳо таҷрибаи зиёд доранд. Айни замон аз ширкати Фаберлик таваҷҷӯҳ ба ширкати атомӣ кардагианд бо командашон. Чӣ хеле ки гуфтам, зиёда аз 100 нафар занҳои тоҷик бо ин зани меҳрубон, бо ин зани бо маърифат ҳамкорӣ мекунанд. ана ин дастагули зебо аз тарафи апаи Раъноҷон, духтаро, ино бинед. ҳамин хел гулҳои аҷоиб ки барои зан фикр мекунам ки гул ин аз ҳама тӯҳфаи гаронтарин гулҳое ки бо меҳру муҳаббат супоридагӣ. ан ҳамин гулҳо. Духтаро, ҳозир ман акнун оиди камтар оиди команда ва оиди Сургут омаданам барои шумо нақл мекунам. мумкин савол медиҳед ки ман дар куҷо қарор дорам, дар хонае ки? Ман дар хонаи хоҳарам, духтаро. Чӣ хеле ки медонед, дар оила ман бисёр гуфтагӣ будам, нақл кардагӣ будам. Дар оилаи мо 5 нафар фарзанд ҳастем, 4 духтар ва 1 писар. 2 фарзанд, додарам ва ман дар шаҳри Медногорск зиндагӣ мекунем бо падару модарам. ҳозир света гирон кунам. Бо падару модарам ва дигар хоҳаронам дар шаҳрҳои дигар. Дар шаҳри Сургут 2 хоҳари ман зиндагӣ мекунад, дар мактаб кор мекунанд. Якташ психолог, педагог, дуюм хоҳарам муаллимаи забони русӣ. кӯдаконро, талабаҳоро дар хонашон дарс медиҳад, ҳамчун репетитор забони русия меомӯзонад. Талабаҳои зиёд дорад аз Осиёи Миёна. онҳое ки мехоҳанд ки фарзандашонро забони русиро подтянуть язык мегӯянд, мехоҳанд ки репетитор нанимат кунанд, яъне ки маҳз бо фарзанди шумо заниматсия кунанд. марҳамат, ман рақамҳои телефониша медиҳам, ватсапи ман банависед. онҳое ки аз шаҳри Сургут ҳастанд, договор мекунед. марҳамат, дарсатона хоҳиш дошта бошед дар хонаи худаш, хоҳиш дошта бошед дар хонаи худатон даъват мекунед, дарсатона мегузаронад. акнун духтаро, оиди имрӯз дар хонаи Рухшона, хоҳарам Рухшона ном дорад, дар хонаи Рухшона қарор дорам. пагоҳ бошад хонаи хоҳари дуюмгӣ меравам. худоро шукр ки наздикои зиёд дорам. ҷигарбандони азизам қабул карданд. беҳад қабули гарму ҷӯшон, беҳад шуд ҳастам. духтарои азиз, акнун оиди ҳамин маҳсулотҳо, бисёриҳо мегӯянд ки апаи рудоба шумо худатон истифода мебаред ё ки барои наздикотон тавсия медиҳед. бале духтаро, анами Рухшона хоҳари ман айни замон ба пуррагӣ табобати ҳамин хемухем ва барои тоза кардани ҷигар, барои умуман ҳамин аз тарафи ҳамзанона ҳамвай организмаша тоза кард. аввал 2 курс хемухем истеъмол кард, баъдан камтар хун камӣ доштааст. ана ҳамин железаи ширкати атомия истеъмол карда истодааст. бовар кунед духтаро, дар дохили ин 60 стик бошад, аллакай зиёда аз 30 дона истеъмол кардааст. нимаша рафта анализ супоридааст духтаро. хунаш 110 буд, айни замон хунаш 120 шудааст духтарои азиз.
барои ҳамин ҳозир ман дарам мекушам. Рӯхшона аз кор омад. У меня эфир. баъд духтаро рӯшона истеъмол кардааст, мегӯяд ки беҳад эффективный будааст, беҳад маъқул шуд. Айни замон хунаш 120, яъне ҳолати нормалӣ. ана ин бошад пилинг педа. ман барои рӯшона падарка овардам. ана духтаро, ана ин вайкати мегиред. дафъаи гузашта нишон додан натонистам. ана ҳамина мегиред, рӯйҳотона ана ҳамин кати тоза мекунед, баъдан уже дальше ҳамаи протседуратона мегузаронед. ана ин бошад крем мист, яъне монанди спрей. ин крем рӯйҳотонба мешакед. ана ҳамин гуна уход ин. ана ин бошад набори беҳтарини фейм, духтарои азиз. ана инам рӯшона харидорӣ кардагӣ буд, заказ кардагӣ буд. беҳад писандаш омад. гуфт ки акнун ман доимо аз ҳамин ширкат харидорӣ мекунам ҳамаи маҳсулота. ина духтарои азиз, дидед? ясмина навиштан ки апаҷон шумо дар Сургутед, дар кадом адрес? айни замон дар шаҳри Сургут, дар кӯчаи Космонавтов. Рӯхшон адресат чӣ буд? Космонавтов 14. Космонавтов 14. ана ҳамин хел, духтарои азиз, ба хотири ҳамин онҳое ки то ҳол дар ширкати бонуфус номнавис нестанд, марҳамат ба командаи ман, ба командаи гурӯҳи духтарони муваффақ. мумкин суол медиҳед ки барои чӣ духтарони муваффақ ном кардагиед командатона? барои он ки дар ин ширкати бонуфус ҳамагон муваффақ мешаванд, новобаста аз ранг, новобаста аз пулдор будан, новобаста аз умуман ҳамин нодортарин шахси ҷомеа метавонад дар ин ширкат кор кунад. ана михел, духтарои азиз, ба ҳамин хотир марҳамат биёед, якҷоя ҳамкорӣ мекунем. рӯшон ваъзи майдан вай нашуд, ҷогир нашуд, вай бимондем. Красиво? Красиво, вот так вот. Красивая команда у меня, потому что. ана михел, духтарои азиз, хӯришҳои болаззат. ман апаи Анорби. апаи Анорбиҷон, ассалому алайкум. апаҷони азиз, так, модари хушбахттарин, салом аз Тоҷикистон, аз номи бибиҷон. ва алайкум салом бибиҷони азиз. ҳамаи хешу таборо ва наздикова саломи гарму ҷӯшони моя расонед. рӯшон, Юля, мама телефон кирсас, перезвони ей, скажи, что у меня эфир. ҳамаи наздико занг зада истоданд ки бо ман вохӯранд. худоро шукр ки чунин дӯстони беҳтарину самимӣ дорам. беҳад шод ҳастам, духтаро. шукр мекунам ки ҳама маро медонед ҳамчун як шахси хоксор мешиносанд. худоро шукр мекунам. наздикои худамам, монанди худам хоксору заминианд. беҳад шод ҳастам. духтарои командам ҳамин гуна ҳастанд. беҳад занҳои бомаданият ҳастанд, занҳои бомаърифат. духтаро, медонед, як кас ман ба савол додагӣ буд ки ҳамин хондагӣ мегӯед, бо маданият, бо маърифат мегӯед, барои ин хондан зарур аст? Не, духтаро. бо маданияту бо маърифат будан ин хондан шарт нест. хондан, як донишгоҳи олия хондан шарт нест. уже ҳамин бо маърифат будан ин як тарбияи хуб доштан аст. салому алейки хуб доштан, мисол оромона саволу ҷавоб кардан, бо одам муошират кардан тавонистан, ин уже як маърифати одама нишон медиҳад. ба ҳамин хотир ҳеҷ вақт донишгоҳи олия хатм кардан дар кор не. бо маърифат будан ин уже просто ҳамин салом алейки оддӣ, муоширати оддӣ, ин уже ана ҳамин як ваи шумои нишон медиҳад, тарбияи шумои нишон медиҳад, маърифати шумои нишон медиҳад. ана ҳамин хел, духтарон. шумо ҳам аз номи ман апаи Раъноҷона салом гӯед. иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. бибиҷон, хоҳари азиз, салом апаи саломатӣ хубай. так, Сургут хунукай? Не, нормально. Сургут он қадар хунук нест. албатта
аз шаҳри мо мисол фарқ дорад. Шаҳри мо гарм, ҳозир 30 градус, монанди Тоҷикистон обу ҳавои Медногорск. Таджичка, Томи говорит привет, привет. Во ин набора ман мечтад дорам ки дошта бошам. Моҳруҷон хоҳари азиз, мастер продаж ки шудед, аз номи ман ана ҳамин набор тӯҳфа меравад. Моҳрӯ Ҳалилова, духтараки чаққунаки командаи ман, беҳад дӯсташон медорам. моҳруҷон, ана ҳамин тӯҳфа шумо рӯзе ки мастер продажа гирифтам гуфтед, ман мебинам ку худам мастерия гирифтед, ана ҳамин падарка аз номи ман мешавад. ана ҳамин набори фейма ман падарка равон мекунам. духтаро ҳамин хел маслиҳат мекунем ки касе мастер продаж шуд аз командаи ман, аз ана ҳамин яктагӣ набори фейм аз номи ман падарка. ҳаракат кунед духтаро. ғайри маоши худатон мегирифтагӣ, премияҳои худатон мегирифтагӣ, ана ҳамин набор аз номи ман падарка меравад. онҳое ки мастерия мегиранд. мастер продаж шудан духтаро, ин албатта ин осон нест. ман ҳеҷ вақт намегӯям ки ин кор осон, лекин кори мешудагӣ. ҳаракат кунед, албатта ки муваффақията ба даст мебиёред духтарои азиз. так, Мадина Донаева, беҳтарин апаҷон. саломат бошед Мадинаҷон, яктивашка. так, духтаро поделиться кунед эфиркати, то ки просмотри зиёдтар гирад. так, Зиёда Ҷалилова, салому алейкум апаҷон. Ва алейкум салом Зиёдаҷон, хоҳари азиз. Ва алейкум салом, хуш омадед ба эфири мо. онҳое ки ба эфири мо нав пайваст шуданд, хуш омадед мегӯям. Билал, ахлоқи хуб ин доди аъло аст. дуо кунед насибтон кунад. албатта, албатта. Ислом, салом аз Питер. Ва алейкум салом. Апаи қандум дар Сургути, манам дар Сургут. беҳтарин. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту Рудобаҷон. Ва алейкум салом апаҷони Мавлуда. так, Диля Шарифова, ассалому алейкум Рудобаҷон, сафаро ба хайр бошад. хоҳари гулам, тарбияи хоксорӣ, чашми серу пурӣ аз оилае ки шумо тарбия гирифта калон шудед. падару модар ҳазор раҳмат падару модаратона. Диля Шарифова, саломат бошед. ташаккури зиёд барои суханои хубатон. албатта ба падару модарам мерасонам суханотона. моҳруҷон, апаҷон, кӯшиш мекунам. кӯшиш кунед моҳруҷон. ана ҳамин падарка аз номи ман меравад барои шумо. ана ҳамин гуна набори фейм худам бурда тӯҳфатон мекунам. то ҳамин 12 август 12 август иншоаллоҳ кушодашавии академияи успехаи грандиозный дар ватани азизамон, дар Тоҷикистони азизамон баргузор мегардад. духтаро, ҳаракат кунед. онҳое ки мастерия ба даст гирифтанд, аз номи ман фейм тӯҳфа. рухшона деганда авқоти ба маза пухтам покушай. рухшона корба буд, то омаданаша ман як хӯроки бо лаззат омода кардам духтаро. так, ҳазор раҳмат бе падаркаҳо ҳамо миннатдор. бибиҷон неч ва ҳаракат кунед, шумоям метавонед. шумо беҳтарин ҳастед. шумо оиди кор беҳад ҳамаи роҳҳои корро медонед. метавонед шумоям мастерия гиред. салом апаҷони ширин сухани мо. апаи Рудобаҷон, ман доим эфирҳои шуморо ждат мекунам. Саша навиштаги, Саша С. Ва алейкум салом хоҳари азиз, миннатдор ҳастам. саломат бошед. Турсун Муродолимов говорит привет. Привет барои онҳое ки нав пайваст шуданд. салом. ҳатман расонед падар модар ҷонатонда. миннатдорам. ташаккури зиёд. саломат бошед. так, айни замон 49 нафар. духтаро лайка пахш кунед духтарои азиз. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам, то ки просмотри зиёд гирад эфири мо. салому алейкум аз Самарканд, Наврӯз Ҷурақулов. Ва алейкум салом, добро пожаловать. Русскоязычные девочки, которые только что присоединились в наш эфир, добро пожаловать. Желаю вам всем успехов, процветания, всем
Те, кто еще не подписаны на наш канал, подписывайтесь. Те девочки, которые хотят работать с нами в нашей команде, пожалуйста, присоединяйтесь. Будем всем рады. салом апаҷони гулам, шумо беҳтаринед, зани муваффақ ҳастед, ҳамеша саломат бошед. ҳазор раҳмат. Спонсори беҳтарин Анамин Атоми навиштагӣ, ин кас спонсори ман ҳастанд. Фаризаҷон, хоҳари гиромии ман, хоҳари меҳрубони ман, беҳад сидқан дӯсташон медорам ва беҳад хушҳол ҳастам, ки ман ба ҳамин наставник ман ҳамкорӣ мекунам. духтаро, биёед бо мо кор кунед. Дар ҳақиқат Фаризаҷон ҳамаи нозукиҳои кора 100% медонанд ва ҳамеша дар анамин шоҳроҳи кор бо ман, дар бари ман ҳастанд ва роҳнамои ман ҳастанд. фахр мекунам, ки бо чунин зани бо маърифат ҳамкорӣ мекунам. ман доимо такрор мекунам, духтаро, ки ман доимо фаризае мегӯям, ки барои чӣ маро барвақттар ба ҳамин ширкати Атоми даъват накардед? барои чӣ барвақттар ман вақтама дар дигар ширкатҳо намегузарондаму қати шумо аз аввал меомадам? хайр, насиб ана ҳамин вақт будааст. худоро шукр, инаш баям. Так, Мадина Донаева, апаҷон лайк мондем, коммент кардем. Саломат бошед Мадинаҷон, хоҳари азиз. духтаро, камтар румтур кунам аз хонаи Рухшона. Кани агар розӣ бошед, лайка пахш кунед. ҳамагон анамин 34 нафар ҳозир ҳастанд. Лайка пахш кунед, румтур мекунам. Камтарак румтури каротин, ки анамин хонаш духонагӣ, навастройка. худоро шукр, шароитои нағз дорад. хонаш бароҳат аст. на инҷа як балкони калон дорад. имрӯз духтаро, имрӯз не пагоҳ мо вай меравем. барои харидорӣ кардани духавои шкаф меравем барои Рухшона ва ҳатман барои шумо навор мекунам. на инҷа ҷои духавои шкаф. иншоалло пагоҳ навор мекунам. лайка пахш кунед духтаро, ман барои шумо румтур кунам. инҷа обуфои фарзандо, ҳозир одами бисёр ҷианом омадагӣ. хай инҷа спальниш, дуюмги комнаташ ба ҳозир мо қати фарзандо. инҷа полкачаш, ҳамин чизош. инҷа санузел, ваннаву дигару дигар. инҷа бошад раздевалка. ман низ шуморо беҳад сахт дӯстатон медорам. мисли шумо беҳтаринҳо будан мехоҳам. шумо мотиватори беҳтарини мо ҳастед. мисли шумо кам ҳастанд ҳозир. модарон саломату сарбаланд муваффақ бошед. саломат бошед хоҳари азиз. ин комната, инҷа кӯдакҳо ҳастанд. ина баъдтар нишон метиҳам. ин ҳозираш ба комнатаи мо, комнатаи ман, қати Малика. анами кухни духтаро. михел, худоро шукр мекунам, ки хоҳарои меҳрубон дорам, ҳамкорои беҳтарин дорам духтаро. ҳамаи шаҳрҳо ва худоро шукр ҷои рафта як қабул мекардагӣ одамо дорем. худоро шукр. шаҳноза Аҳмадова. имрӯз иншоалло бо Шаҳноза Аҳмадова вохӯрӣ дорем. имрӯз бегоҳӣ бо яке аз лидерои беҳтарин, бо яке аз лидерои пешқадами ширкати Атоми, Шаҳноза Аҳмадова. Шаҳнозаҷон, хоҳари ман низ аз дигар ширкат, аз ширкати Фаберлик таваҷҷӯҳ кардан ба ширкати Атоми. беҳтарин шахсият ҳастанд, беҳтарин лидер ҳастанд. биёед духтаро, бо мо ҳамкорӣ кунед. бо ана ҳамин гуна лидерои пешқадам шинос мешавед ва барои худ тарзи корро чигуна пеш бурдан ҳамаша меомӯзед. иншоалло апаҷон, худатон так дорам. апаҷон, дӯстатон медорам. Да, садись. Как тебе еда? Очень вкусно. Вкусно? Очень. Ана Михаил, духтарои азиз.
цветочки. Да нет, и так видно красивые цветочки. Ана Михаил, духтарои азиз, биёед онҳое ки то ҳол номнавис нестанд, номнавис шавед, як ҷоя ҳамкорӣ мекунем духтаро. духтарои азиз, бегоҳӣ боз эфир мекунам. Канали моро пайгирӣ кунед. ҳаматон ҳатман дар омада подписатсия кунед. онҳое ки подписатсия кардагӣ нестанд, яъне обуна шудагӣ нестанд ба канали мо. бегоҳӣ боз эфир мекунам. вохӯрӣ бо Шаҳнозаҷон мешавад. боз чӣ хеле ки гуфтам, бо яке аз лидери беҳтарини пешқадами командаи ман. бовар кунед духтаро, Шаҳноза як моҳ пеш номнавис шудагӣ буданд. аллакай линияшон аллакай ҳамин хел нағз кор мекунад, ки аллакай полмастерӣ ва дарусҳои наздик тайёр шудагӣ ҳастанд. аҳсан Шаҳнозаҷони азиз, хоҳари меҳрубони ман, хоҳари беҳтарини ман. салом алейкум апаҷон, Меҳринисоҷон. ина Меҳринисоҷон боз яке аз чақонаки мо, чақонаки командаи мо, зажигалкаи командаи мо аст. беҳтарин ҳастанд Меҳринисо. хайр духтарои азиз, биёед дар ҳамин ҷо эфира ба охир расонем. имрӯз бегоҳӣ боз як эфири дигар бо шумо эфир мебароям, ҳам суҳбат мешавем. ба ҳаматон ташаккури зиёд, ки тамошо кардед эфири моя, дастгирӣ кардед. саломат бошед, сарбаланд бошед. марҳамат духтаро ба ширкати Атомӣ. так машааллаҳ, беҳтарин, насиб хонаи нав аз ин зиёдашро диҳад. раҳмат, раҳмат. так мо ҳам дар города Домодедово, Москва. биёед хонаи мо ба меҳмонии ҷони ман. ҳазор раҳмат Диля Шарифова. биёед бо ман ҳамкорӣ кунед Диля, ба ширкати беҳтарин. саломат бошед духтарои азиз. худо нигаҳбонатон. ба ҳаматон ташаккури зиёд бори дигар.